Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду ТЖ. Ҳама каса бардори азиз чӣ хелен созаи хубен саломатиётон хубай настренотон созаи дар имрӯза навор як мошини ана Opel Frentara фасон рӯй кардаган. Оз да видео гапш мезанам. Opel Frentara ном доштаи хонаҳои заминӣ сар мешава аз шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Ёвон, ноҳияи Восе ва дигар ҷоҳо. Квартирои арзон ҳастаи аз шаҳри Душанбе, ноҳияи Ёвон, шаҳри Турсунзода ва шаҳри Бохтар ва дигар чизои арзонам рӯй кардаган. Видеои имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунед. Аз киҷо хона замин квартира дар кӯраи дар комментара бинависед. Ман арзонтари уфта дар канал мемонам. Ва касе ки хона дора, мошин дора, квартира дора, чи ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан доред, номерои WhatsApp ма дарои кунед. ма барои харидоро я рекламаи созиш мекунам. Мисли ҳар вақте аддона лайкира бишқен. касе дар канали мо подписатсия кардагӣ набошен, подписатсия кунед то аз наворҳои наи мо бохабар бишен. рафтем ака. دوستان عزیز پیش نوار سر کردن یک کمپانی خوب با شما توصیه میتونم گروزا پریووسکی ای مسکو با تاجیکستان بار میبرن ای پیش بازار صداوت لوبلینا امی تریتور در بردرو بار جمع میشه و بار طرف دوشنبه باختر یوون عبدالرحمن جامی و دیگر شهر و ناحیه‌های جمهوری تاجیکستان بارا برده میرسونن. تریتور مسکو دستافکا به پول خچون میروان بارا ایدستان میگیرن. نقش با مصلحت بردرو ایروی کیلو زویسید میکنه. شما بردرو فقط زنگ بزنین همشش مدا میفهمونه. کمپانی که بختیار و بهرام با کفالت و گارانتیش بارتونه میبره به یگان تشویش. دوستان عزیز نمره تلفنش از زنگ زده معلومات بیشتر را بگیرین. دوستم اجازه تمام شده. اگر میخوای گرین سگذاری غمگین نباش. برنامه رو در اکران بده زنگ بزن. کمپانی که شمزین کمپانی بوارنو که خدمت رسانش در درجه عالی سابقه کاری 10 ساله داره. کمپانی که شمزین میتونه شما را از مسکو و از مسکوسکو ولس گرفته به گرینس برده و برازگی علاق برمیگردونه. دوستان ماشینای زمانوی ان سطح خدمت رسانش خوبه. مراجعت کنید. از نام کانال ما گپ بزنین تخفیف ایلاوگی میشوه با شما روی صفحه. دوستان عزیز ما کنار سر میکنیم با قزیق ایسه گوش کنین. بردروی عزیز ماشین دستین Opel Frentara بوده. سالی برآمدش 1999 سال. سوزشوارش بنزینی خالی، ابیو موتورش 2 لیتره. коробка механик 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 та балони нав, хадавоиш созай. нав моторш часпондагӣ будиян. мотори пачка часпондагиян. адрес ноҳияи Хуросон, деҳаи Фахробод буда. бардروی عزیز нархиш 35000 сомон мега. ماشین خوبه، مقصد کمرس خوده، ارزان نرخش 35000 سومون. کسی خریدار باشین ارزان میشوه. پول روسی قطعی 190000 روبل میشیده. دو تا نمره تلفن شماندگیم، نمره پایانگیش نمره رسیش واتساپ داره. زنگ زده ماشین ارزانه بخرین. سالش 99 سال Opel Frentara. زنگ بزنین، اینومی کانال ساودو تیجی گپ بزنین ارزانش میکنه. دوستانی عزیز ما کمک زاریم با دیم اعلان امروزه یک کوارتیر ارزانی دیگر روی کردگیم. با دقت گوش کنین. این کوارتیر دستیم بردروی عزیز قرار دارد در ناحیه یوون، کوچه عبدالرحمن جامی، پیش مکتب 80. دوم بردروی عزیز 8 اتاجای. به خانگاه کوارتیر در 6 اتاج قرار دارد. 75 کوادرات متر. ремонти خانه پد ابوی تایورای. او سویچ میگه هسته اجراتش 100%. در بیرون قطعی ترزوش چسباندگیان. نرخ بردروی عزیزم انا 280000 سومون میگه. 280000 سومون انا ده خانگاه 6 اتاج. خیلی دوستانی عزیز نمره تلفنش هست. با زنگ زدن میپرسین. پول روسی قطعی 1,620,000 روبل میشیده. نمره تلفنش هست. زنگ زدن معلومات بیشتر را بگیرین. апашко модаро хоҳаро я фирмара шумо да тавсия метиҳем кор фақат барои занҳо фарқш нест. шумо дар тоҷикистон бошед ё дар россия мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигирен. инами рақамҳои десен дар ватсапш бинависен. я апашка шумо да тарзи кора бе пул мефаҳмонад ки чӣ хели кора ва чанд қа даромад дора. апашко модаро хоҳаро шумо бинависен. бигӯен ки номероро ай канали Сауду ТЖ гирифтам. бародарои азиз илтимос шумо нанависен ки кор барои шумо нестай. бардорои азиз мегзарем ва сеюм эълони имрӯза лайкора неки фаромӯш накарда бошен. срочни бардорои азиз хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, Дим Савхоз, қишлоқи Тағоёбод.
16 сотиқ замида 3 дар хона қати калидорш кардагӣ душ ана дар дурунш будай бо як хонаи бараки дига ҳам дора кухни ва душ дар дурунш аишам. Ремонти хонаҳо миёнаи овсвеч мегаҳаст ҳуҷҷатор 100%, ошхона, ҳоҷатхона, дегдонхона, оғили детаҷа дора. Геди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ, ҳавли стяжка кардагӣ, дарахтои мевадиҳанда дора. Нарша бардурои азизам 190 000 сомон мега. Арзон мешава. ё ба квартира дар ноҳияи Ёвон, шаҳри Душанбе, шаҳри Ҳисор ам боша алиш мекунанд. ё бардурои азиз 190 000 мефурӯшаш, ё алиш мекарда ба квартира. Пули урусӣ қати 1 105 000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. видеои пешнар аҳамият додам аз шаҳри ваҳдат хона гуфта будам. бардурои азиз ин як хонаи арзон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, деҳаи Истиқлолият, ай вокзали стансия 5 километр дуртар будай. 6 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, кайлдор, кухни, баня дар дуруншай. обши бардурои азиз ана 3 дар хона дорад, 2 хонаш ремонт доштай. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатор 100%, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, ошхона, ҳоҷатхона, дегдонхона, оғил дора. нарша бардурои азизам арзон мега 225 000 сомон. 225 000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава. ё алиша мешава ба дукомната квартира дар шаҳри ваҳдат боша. ин хона ҳам бардурои азиз дар шаҳри ваҳдат мега ки ё ана 225 000 сомон мефурӯшимаш, ё алиш мекунам ба мисол дукомната квартира дар ҳами шаҳри ваҳдат. пули урусӣ қати 1 300 000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз, аз куҷое ки хона замин квартира дар корай дар комментария бинависед, ман арзонтар меём, дар видеои дигаре мемонам. бардурои аз хона десен қарор дорад дар ноҳияи Восе, кӯчаи Умари Хаём. 4 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, калдор, веран дора. 3 кладовкаи дигарам битонаш рехтагиай, ремонти хона коробкае мега, гирдаш маҳкам, овсвеч мега ҳаст, ҳуҷҷат 100%, нархиш 150 000 сомон мега. хонаи фасони хушрӯ 150 000 сомон мегири. хай бардурои азиз камтарак мисол я ободш мекунӣ, ремонт мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ, нархиш зуре не ки 150 000 сомон мега. касе харидор бошен муомила мекунем мега, не ки илтимос харидорои аниқ занг бизана гуфтагии соҳиби хона. пули урусӣ қати 870 000 рубл мешидай. дута номерои телефонша мондагиам, номерои бологиш, номерои Тоҷикистон шай, номерои поёнгиш, номерои Россия шай, имо WhatsApp дора. занг зада хонаи арзона аз ноҳияи Восе бихарем. бардурои азизам мегзарем ба шашум эълони имрӯза. бисёри бардуро менависанд ки аз шаҳри Душанбе квартираҳои арзон монен. бардурои аз ин як квартираи арзони дига мо дароӣ кардагиам, бо диққат гӯш кунед. нархшам нархи зурай ва ҷошам ҷои созае. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Назаршоёв, тарафи Чаноро. сехонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 60 квадратный метр, ремонти хона миёнаи овсвет атаплени дора, ҳуҷҷатор 100%. дӯстони азизи квартира десен ба чизи чораш фурӯхта мешидай. ана квартираи тозаҳай мисол хушрӯай фасона ягон мисол камбудӣ нест. қариби хона да саддик, мактаб, магазин ва дигар чизо наздик будай. дӯстони азиз, нархиш 350 000 сомон мега. касе харидори аниқ бошен арзон мешава. пули урусӣ қати 2 40 000 рубл мешидай. номерои телефонаш имо WhatsApp дора. занг зада квартираи арзона аз шаҳри Душанбе бихарен. бардуро пашко модаро ана касе ки моро тамошо кардесен, бардуро аз имконият боша лайкора бишкен, касе дар канали мо меҳмон бошен, то ҳозир агар подписатсия кардагӣ набошен, дар канали ма подписатсия кунен. агар ягон кас хона, мошин, квартира мисол дошта бошен, метавонен ки сурат ё ки мисол видео карда барои мо роӣ кунен. мо барои харидоро рекламаи фасонаш мекунем. дӯстони азиз, ана соҳиби хона камтар видео шамодароӣ кардагӣ, ҳама ҷои хонаро ки мисол шумо бубинен, баъдаи ана эълон бо дигар эълонҳо да мегзарем. тамошо кунен, видео давом дорад.
дӯстони азизам, мегзарем ба эълони навбатӣ. И квартира десем бардори азиз қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки пештара Регар, дихонага квартира дар 12-ум этаж қарор дорад 50 квадратни метрае. Домои бардори азиз пешина гуфтагиай хона без ремонт коробка. соҳиби квартира мега ки дом тайёрай ана зиндагӣ доранд. Мисол мардум зиндагӣ кардесан, ана коробка будай, хай мисол без ремонт мегири, як камтар ремонтш мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. Нархеш 140,000 сомон мега. Нархеш зурайне ки дихонага 12-ум этажа ана шаҳри Турсунзода 140,000 сомон. Пули уруси хати 810,000 рубл мешида. номери телефонаш ҳаст, занг бизанед. бисёри бардору менависанд ки шаҳри Душанбе квартира бисёртар шава. Бардори азиз як квартираи дига қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 33 квадратни метр тарафи гравзавод. Як хонага 4 этаж тарафи гравзавод шаҳри Душанбе. Хеле гуфтам дом новостройка, хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки ана як хонага ванна кухниш отдельный будай. Ванна кухниш отдельный. Нархеш 170,000 сомон арзон мекуна. пули уруси хати 990,000 рубл мешидай. маълумотиш камтара бардори азиз, касе харидори аниқ бошен ба занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. бардори азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пештара Қурғонтепа. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 34 квадратни метр. Шабчароғ дӯсти халқҳо гуфтагиай. дом бардори азиз новостройка, хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира маълумот додагиай, гуфтагиай ки як хонага квартира дар 4-ум ошиёна қарор дорад, ремонт дора. квартира бо баъзе чизҳош фурӯхта мешидай, яъне ки як хел чизоша мемонанд, як хелча мегиранд. нарша бардори азизам 210,000 сомон мега. 210,000 сомон як хонага 4 этаж шаҳри Бохтарда. пули уруси қати 1,220,000 рубл мешидай. харидори аниқ зангш бизанед. дӯстони азизам, ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз ки ҷое ки хона, аз ки ҷое ки квартира, аз ки ҷое ки мисол чизе ки роҳӣ кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нарх набоша, якта ба якта гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд, маъқул шид нашид. Ак шеринар то охири видеоро агар тамошо кардагӣ бошӣ, як дона лайки бепала барои ҳамин меҳнатҳои мо, барои ҳамин чақчақҳои мо биҷиқен. ва касе дар канали мо подписатсия кардагӣ нестен, форатон ки видеои маро якмин шида тамошо кунен, бардора пашко хоҳаро канали мада нам кнопкаи подписатсияро биҷиқен, зангуллара дар боло гишт монем бардори азизам. ва гапа бисёна мекунем. касе то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. дӯстони азиз, хаяка.